You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh? You got Vizov, Gonka, Lamborghini, Ferrari, GMS, TMS. Neki Gonka ya go, tayamura shuma didin? Man nadidam lichna. Aka Muhammad tashkil kunanda hami gap chap khidati khid tashkil kadi bo khid yakam khab shidi aka viza khida история шапа ки Instagram дар кор не виза фа қабул кун бабуи у М4 нашака и М4 ба халастой режим мегзарад Просто локацию, give me location. Все, Aka Muhammad. Ассалому алейкум дӯстои азиз, бародарои ҷон, апав, хуҳаро, шерои нар. ҳамин дар ютуби тоҷик ядам буд ба ёти ҳаматон ҳаст ки Vizov, Gonka, Lamborghini, Ferrari, GMS, PMS ҳама намуда таъриф кардан. Не ки Gonka ягон таяммура шумо диден? Ман надидам лична. Агар дида бошем, гашида боша, гап занем, моани бинем. Гӯш кунем бародарои азиз. Ман ҳозир дар шаҳри Москва. Ина ҷайранчаи м 63 AMG фул комплектация выхлоп stage 2 гуфти русо 700 сила лошадини силаш 700 гурӯҳи эҷодӣ бехайб 100% тайёр баҳри шумо гонкара пешкаш кунем и хеле как ранги Асхаб Тамаев кино, сериал, сезон, великолепный век и хелиш накунем. Рӯз шаънӣ кунем, ҷо шаънӣ кунем, приз шаънӣ кунем, гонкара сар кунем. Главни, хамами гира меқапам. Устоди хидмат. Ака Муҳаммад. Ташкил кунандаи ҳами гапи чап хидати. Ака Муҳаммади ҷон. Хидат устоди мада. Қабул. Не ки ҳамаи гапи хабари ҳами гонка ва чиза хид ташкил кардӣ бо хидат якам хаб шидӣ ака Vizov тада Vizov-а бисёр гап назанем история шапа ки Instagram дар кор нест Vizov-а қабул ки ҷайранчаи ма тайёрай мошини ма кӯна боша не ки бабуи ӯ М4 наша ака и М4 ба халастой режим мегзара ҳамин халастой режимда меброра меравам хеле успед намекунӣ просто локатсию give me location Ака Муҳаммад матра интизорам ин ҳамин шогирдат ин ҳамин додаракат ина мошинча хидата интизорам хидат да Москваи ма медонам хидат тайёрӣ медонам хидат ака М4 дорӣ таърифи дедениёш мекунӣ медонам арзандаи 8 миллионай мегӯи М4 мошинча stage 2 63 хидаш обши ай 700 лошадини сила зиёдай ман пешакӣ ҳаматам мегум мошиндаи зиёдаи 3 миллион рубл расход кардагием ин мошини обични ечкои шумо дорен у хеле нест полисти Mercedes Benz центрда бигем тайёр кардагиан барои гонкаву барои дрифту барои дигаву дига агар дилат М4 пир боша ака марҳамат ки биё гап забугу брачка ҷоша ташкил кунем гонкара кунем яроф рафтем ҳаҷара ҳуҷура бинем бо чакчакҳои серьёзни ай пеша ждат дорум алё на связи